бораворӣ дида мешавад, аммо қабл аз оғози бозии мунтахабҳои наврасони Тоҷикистон ва Умон ҳавои бениҳоят мусоид аст. Имрӯз дар бозии байни ҳам наврасони мо бо пироҳанҳои сурх ҳунарнамоӣ хоҳанд кард ва рақибони мо бошанд бо пироҳанҳои анъанавии сафеди хеш. ҳоло дастфишурӣ аз ҷониби капитани дастаи Тоҷикистон ва капитани наврасони Умон. ҳоло дастаҳо тарафҳои майдонро муайян мекунанд ки кадоме аз дастаҳо дар кадом нимаи майдон бозиро шурӯъ мекунад ва ҳамагӣ пас аз чанд лаҳза бозии дастаҳо дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ воқеъ дар шаҳри Душанбе оғоз хоҳад гардид. чун ҳамеша қабл аз оғози чунин бозиҳо маросими аксбардорӣ аст аз ҷониби ҳарду даста ва аллакай 11 футболбозе ки аз сонияҳои нахуст дар ҳайати мунтахаби зери 16 солаи Тоҷикистон ба майдон баромаданд, муайян гардиданд. дар миёни ан ҳамин нафарон танҳо як тағйироти ҷиддӣ ва назаррас дида мешаваду халос, чун агар мо ба инобат бигирем бозиҳои баргузор кардаи наврасони моро дар мусобиқаи байналмилалии ҷоми роҳи Абрешим Ҳуашан 2019 ки дар ва бо баланд гардидани садои уштаки довар ҳамагӣ пас аз чанд лаҳза рақобати дастаҳо дар чамани сабзи варзишгоҳи марказӣ оғоз хоҳад ёфт. рафтем дӯстони арҷманд, биёед акнун сараввал ҳайатҳои дастаҳоро ба шумо муаррифӣ намоем. наврасони мо аз сонияҳои нахуст ба фишороварӣ мегузаранд. Аз канори чапи майдон бениҳоят хуб ҳунарнамоӣ кард Сунатулло Азизов ва фишороварии наврасони мо боис бар он гардид ки пас аз оне ки бозигузорӣ карда шуд аз ҷониби наврасони Умон, ҳоло туп дар ихтиёри мо аст. дар канори рост яке аз ҳуҷумҳои нахустини худро оғоз карданд футболбозони сурхпӯш. хоб биёед таваҷҷӯҳ намоем кадоме аз футболбозони наврасони Тоҷикистон аз сонияҳои нахуст ба майдон баромаданд. ин дарвозабон рақами 1 Сафарманд Ғафоров, 4 муҳофизатгарон рақами 3 Раҳмат. ин навбат аз канори муқобил партофт анҷом дода мешавад. аллакай 6 футболбозони мо дар дохили ҷаримагоҳи рақиб қарор гирифтанд. партофт ба дохили ҷаримагоҳ ва ин бештар ба зарба шабоҳат мекард. бозиёфт аз ҷониби мо аст. Шаҳриёри Иноятулло ирсоли туп ба дохили ҷаримагоҳ, имконият барои футболбозони мо, зарба ва гол. ҳамин тариқ дӯстони арҷманд дар дақиқаи 29 пас аз партофти олии мувоҷид Шоҳусайдинов тавонистанд ки ба задани гол даст биёбанд ва ҳамин тариқ мо тавонистем ки ба пеш бароем. гуфтем ки фишороварии футболбозони мо бештару бештар гардида истодааст. ин футболбоз зери шумораи 9 Абдулфатоҳи Худои Додзода ба пояш бармехезад. як имконияти хуб аст барои гол задан, чун мавқеи бениҳоят наздик аст ба дарвоза. Қурбонали Муродов омодагӣ мебинад ки ин зарбаро анҷом бидиҳад. таваҷҷӯҳ мекунем. На, ин капитани даста аст Меҳрубони Абдурауф. зарбаи бениҳоят хатарнок ба гол. Меҳрубони Абдурауф аз зарбаи ҷаримавӣ дарвозаи Мусаб Абдуллаҳро рахна кард. аллакай аз омодагию маълум буд ки ин футболбоз метавонад аз ин мавқеъ ба задани гол даст биёбад ва барои ҷашнгирӣ аз голи задаи худ ба назди футболбозоне ки дар курсиҳои эҳтиётӣ нишастанд рафт. аз голи задаи худ ба таври арзанда истиқбол гирифт. дар хатти дифоъ дар мавқеи худ ин футболбоз бениҳоят устувор буд ва бар замин тавонист ки дар дақиқаи 89 ба задани гол даст биёбад. сонияҳои ба шумор боқӣ монданд то ба хотимаи ин рақобат. ҳисоб дар намолавҳат 2-0 мегардад албатта бар нафи мо ва мо қайд кардем ки дар дақиқаҳои боқӣ монда аз истифодаи хаста гардидани футболбозони рақиб метавонанд ки истифода баранд, аммо дар натиҷаи мансуба не, балки дар натиҷаи истифода бурдан аз зарбаи ҷаримавӣ тавонистанд ки ҳисобро 2-0 бигардонанд.
4 دقیقه دیگر زم میگردد با وقت اساسی این رقابت از جانب دواری مرکز. بازی دومی این دسته ها سنه 25 اپریل محض در ورزشگاه مرکزی جمهوری برگزار میگردد که با تماشای آن همه شما را ما دعوت می‌نماییم. باقی سربلند و خاناباد باشید، فوتبال تاجیک را دوست دارید و با تلویزیون های ورزش و فوتبال بمانید. خیر.